34-мин ҷоми Тоҷикистон. Ин мавсим рақобати ниҳоӣ барои ба даст овардани ин ҷоизаи бонуфуз дар шаҳри бостонии Хуҷанд дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон сурат мегирад ва дар он дастаи пуртаҷрибатарини мусобиқаи мазкур Регар Тадази Турсунзода муқобили дастаи навкор Эсхатаи Хуҷанд бозӣ мекунад. мо таҳиягарони барнома омадем ба варзишгоҳи марказии шаҳри Хуҷанд то аз ҷараёни омодагиҳо ба ин бозӣ ва ҳамчунин худи рафти рақобат як барномаи вижаи таҳия карда бошем. умедвор мешавам ки давоми дақиқаҳои баъдӣ ҳамроҳи мо хоҳед буд то аз саҳифаҳои таърихии навбатӣ дар ҷоми кишвар баҳравар шавед. шуруъ аз соли 1992 то имрӯз яке аз мусобиқаҳои муҳими футболӣ ки ҳамасола дар кишварамон сурат мегирад ҷоми Тоҷикистон аст. Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Лигаи футболи Тоҷикистон қабл аз оғози мавсими 2025 макони баргузории рақобатҳоро варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд муқаррар карда буданд. пас аз муайян шудани дастаҳои иштирокчии финал ва рӯзу соати баргузории рақобат, гурӯҳи кории Лигаи футболи Тоҷикистон ба макони баргузории мусобиқа рафта омодагии охиринро ба роҳ монданд. ба финали соли ҷорӣ дастаҳои Регар Тадази шаҳри Турсунзода ва Эсхатаи Хуҷанд роҳ ёфтанд. дастаи шаҳри Турсунзода сертаҷрибатарин дастаи иштирокчии сабқатҳои ниҳоии ҷоми кишвар буда, бори 16-ум ба финал роҳ ёфт. ин даста қаблан 7 бор барандаи ҷоми Тоҷикистон шуда буд. дастаи Эсхата бошад бори нахуст ба финал рохат гирифт, ки ин як саҳифаи нав дар таърихи дастаи ҷавони шаҳри Хуҷанд ба ҳисоб меравад. боиси хурсандист ки имсол 2025 маротиби сеюм аст ки дар ин варзишгоҳи боҳашаматӣ ба номи 20-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд чунин як бозии ниҳоӣ барои дарёфти ҷоми Тоҷикистон доир мегардад. албатта вақте ки Лигаи футболи Тоҷикистон ҷои баргузории мусобиқаро пеш аз оғози мусобиқот я чемпионати Тоҷикистон муайян кард, мо бисёр хурсанд шудем ва имрӯз чӣ тавре мебинед варзишгоҳ як орои хуб дорад. тақрибан 1 соат пеш аз бозӣ вақт мондааст. он корҳои ташкилие ки дар байн буд сидқи нақша чорабиниҳо ва нақшаи ҷамъбастӣ дар якҷоягии Федератсияи футболи Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд таҳти амал тақрибан 2 ҳафта ин су корбарӣ карда истода. он дар байн албатта муаммоҳо буд, каме дигар мушкилот буд, онҳо то ҳадди калон роҳи ҳалли худро ёфт ва мо албатта аз ин бозӣ умед дорем ки дар аввал мухлисони худро дастаҳо шод мекунанд ва дуюм фикр мекунам дастаҳо ба ин бозии финалӣ, яъне ин аз як бозӣ иборат аст, бо як ташкилӣ, бо як рӯҳи баланди тайёрӣ омода шуда истоданд ва дар пеш моро бисёр як бозии ҷолиб интизор аст. соли дуюм аст ки пайдарҳам финали ҷоми Тоҷикистон дар вилояти Суғд барпо мегардад. соли гузашта дар шаҳри Истарафшан дастаи Регар Тадаз бо ҳисоби 2-1 бар Хуҷанди Хуҷанд комёб шуда барандаи ҷом шуда буд. таҷрибаи барпо кардани рақобатҳои ниҳоии ҷоми кишвар дар шаҳру ноҳияҳои гуногуни кишвар як чизи нав нест. агар дар солҳои аввал рақобатҳои ниҳоии ҷоми Тоҷикистон пайваста дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе сурат мегирифтанд, пас аз соли 2008 дар ин замина тағйиротҳо ба миён омад. мисол маротибаи сеюм аст ки вилояти Суғд аз финали ҷоми кишвар мизбонӣ мекард. ба фарқ аз финали соли гузашта, ин бор макони баргузории рақобатҳои ниҳоӣ маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри бостонии Хуҷанд интихоб шуда буд. бисёр хуб аст ки ҳамин гуна финалҳои ҷом дар вилоятҳо, дар шаҳру ноҳияҳое ки мегузаронанд, ин як иқдоми неки Федератсияи футболи ҷумҳурӣ мебошад. толи гузашта дар шаҳри Истарафшани бостонӣ як ба таври идона шуда гузашт ки як иди футбол табдил ёфт. чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар Истарафшан дӯстдорони футбол, мухлисони футбол хеле зиёданд ва мо бо як шукӯҳи азамат ҷомро гузарондем. соли 2025 дар маркази вилояти мо дар шаҳри
хуҷанди бостонӣ баргузор гашта истодааст. Ман боварӣ дорам ки имрӯз як фазои идона мешавад ва мо собиқадоро аз ин бозиҳо ҳаловат мебарем. ба финали имсолаи ҷоми тоҷикистон дастаҳои регата дази шаҳри Турсунзода ва Эсхатаи Хуҷанд баромаданд. Агар пас аз қуръакашии марҳилаи асосии рақобатҳо то ба финал баромадани дастаи ботаҷрибаи шаҳри Турсунзодаро бисёриҳо пешгӯӣ карда бошанд, пас бори нахуст дар таърихи худ то ба финал расидани дастаи Эсхата як ҳангома буд. Зеро дар тарафи рости сеткаи мусобиқа ҳарифони қавие мисли Истиқлолу Вахш қарор доштанд. Эсхата барои иштироки сазовор дар финал омодагии ҷиддӣ мегирифт, вале ба ин бозии ҳассос то куҷо тайёр будани онҳо саволе буд, ки бисёриҳо ба он ҷавоби мушаххас надоштанд. من امکانات‌های هر دو دسته یعنی ریگارت adaز و اسقاط را تقریبا برابر می‌شمارم، زیرا آن نتایجی که در چمپیونات تاجیکستان نشان داده ایستادند هر دو دسته تقریبا برابره. اما ناگفته نماند که ریگارت adaز تجربه بزرگ غنی در بازی‌ها دارد و خصوصا در بازی‌های فینالی و چندین کرده صاحب جام گشته است و نباید فراموش کرد که اینچنین اسقاط هرچند که بار اول به چنین مسابقه میبرد، اما امسال ما به هیئت اسقاط نظر افکنیم بسیار یک هیئت جوان یعنی بازیگرای خوب داره با استعداد. فکر میکنم در این بازی یعنی اسقاط البته که در میدان خود است شاید برتری کمی بسیار هم نباشد، کمی برتری دارد. اون دسته‌ای که به طور چی میگه تاکتیکی به طور پسیکولوژی خوب تیار میباشند همون دسته حتما میبرند. در یک بازی همه میتونند قوای خود را صرف کنه، همه اون مهارتی که دارد نشان داده در بازی غالب آیند. من باوری دارم که دسته اسقاط هم اگر تجربه کی نداشته باشدم یکی بازی‌های اخیر ما همچون تحلیل میکنیم تحلیل کردیم بازی‌های خوب نشان داده ایستاده و دسته الان تیار است. دسته چندین سال است که یک جای بازی دارند و بچه‌های جوانی که در آینده برای فوتبال تاجیک خدمت میکنند بسیار هستند و توجه آنها رو بسیارتر نمودن. در کار من باوری دارم که دسته اسقاط هم امروز یک بازی خوب را نشان میده. дастандаркорон барои дар сатҳу сифати баланд гузарондани рақобати таърихӣ барномаи мукаммалеро таҳия карда буданд. баҳри истироҳату фароғати меҳмонон ва мухлисон ҳунарнамоии сарояндагони шинохтаи эстрадаи тоҷик Дилноза Каримова ва Нодира Бегим Усарзода дар назар буд. бо оғози чорабинии фарҳангӣ ташрифи мухлисон ҳам меафзуду варзишгоҳро як муҳити мутантам фаро гирифт. пас аз ташрифи дастаҳо ба варзишгоҳ ва шиносоӣ бо муҳити он, ситоди мураббиёни ду даста ҳайъатҳои аввалияи худро муайян карданд. дар ҳайати ҳар ду даста яктои бозигар иштирок карда наметавонистанд. капитани дастаи регарт adaз Бахтиёр Қаландаров пас аз корти сурх дар бозии нимниҳои бо равшани Кулоб имкони ба майдон баромаданро надошт. Абдусамад Самадови бо таҷриба дар ҳайати дастаи Эсхата бошад, бо сабаби кортҳои барзиёди зардаш ба ин тим кӯмак карда наметавонист. чун ба ҳайати дастаи шаҳри Турсунзода назар меандохтем, дар ҳол набудани беҳтарин нишонзани даста ва ҳамзамон беҳтарин бозигари финали мавсими қаблӣ Квадво Фримпонг ба назар мерасид. шуҳрат Умаров ба 5 футболбози легионер ки аз кишвари Ӯзбекистон буданд дар ҳайати аввалия ҷо дод ва дар баробари онҳо бозигарони маҳаллӣ вориди майдон шуданд. ҳамлагари бо таҷриба Бахтиёр Зарипов ва ду футболбози ҷавон Ҳайдаршоҳ Худойдодову Асадбек Махтумов дар ҳайати эҳтиётӣ боқӣ монданд. ҷоми мусобиқаро ба майдони 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон собиқ ҳамлагари тими миллии кишвар Ҷомихон Муҳиддинов ки ҳамзамон барандаи секаратаи ҷоми Тоҷикистон шудааст ворид кард. ҷои ёдоварист ки қаблан Ҷомихон Муҳиддинов дар ҳайати дастаҳои регарт адази Турсунзода ва Хуҷанди Хуҷанд бозӣ карда буд. 34-умин финали ҷоми Тоҷикистон бо ҳуҷумҳои пайдарҳам ва хатарноки дастаи шаҳри Турсунзода шурӯъ шуд. шогирдони Алишер Тухтаев дар ибтидои рақобат ташаббусро ба даст гирифта силсилаи ҳуҷумҳои хатарнокро ба роҳ монданд ва голи аввалинро ҳам дар дақиқаи 4 заданд, аммо ҳолати офсайд онро бекор кард.
حساب کشاده می شود. دوستان عزیز در دقیقه چهارم رقابت ولی به نظرم آفساید بوده است. این بازیگزاری که فوتبالبازان دسته ریگارتاداس انجام دادند و اینجا شبهه ها و احتمالاتی در آفساید بودن شیروانی و بچویف هم وجود دارد. بازیگرانی خستگی ناپذیری ریگارتاداس حمله‌ها را دوام дода ниҳоятан ба задани голи зудҳангом даст ёфтанд. дар дақиқаи ҳафтум шервони мабачоев бо ирсоли далер имомназаров ҳисобро кушод. дар дақиқаи ҳафтуми рақобат ва боз ҳам шервони мабач суи бозигарони ригаартадас ва як гурӯҳи дидан мумкин аст рақобат ба пеш барорад. инҷо ҳеҷ офсайд дида намешавад. аз миёни чанд нафар шервони мабачоев бозигари тими миллии футболи кишварамон тӯбро бо сар ба дарони дарвозаи эсхата равон мекунад ва ҳисобро боз менамояд. дастаи бонкдорон аз чунин оғози фавқулода бо шиддати бозӣ ба худ наомада дар дақиқаи 21-ум голи дуюмро ба дарвозаи худ сар доданд. гузариши далер имомназаров аз чап, паси ӯ ба мабачоев ва ирсоли головари шервонӣ ба самандар қодиров голи дуюми дастаи ригаартадасро ба миён овард. дар голи дуюм таркиборӯи бозигарони шаҳри турсунзода воқеан ҳам олӣ ва қобили ситоиш буд. футболбози рақами 88 дастаи ригаартадас оистаҳак тӯбро ба легионери ӯзбекистони ригаартадас гузошт ва ӯ тӯбро ба кунҷи дарвозаи эсхата равон кард. 2-0. эсхата аз чунин оғози бозӣ дасту по хӯрда шуд ва танҳо дар охири нимаи якум тадриҷан ба худ омада як-ду вазъияти хатарнокро созмон дод. барои тамошои рақобати финалии ҷоми тоҷикистон 2025 дар маҷмӯъ 13850 мухлис ба варзишгоҳ ташриф оварда буданд. албатта аксарияти онҳоро мухлисони маҳаллӣ ташкил медоданд. ҳамчунин як гурӯҳи фан-клуби дастаи ригаартадас барои дастгирии тими мазкур аз шаҳри турсунзода ба хуҷанд омада буданд. мо дар танаффуси бозӣ бо мухлисону алоқамандони ҳардуи ин дастаҳо ҳамсӯҳбат шудем. имрӯз боиси хурсандист ки дар бозии финалӣ яъне барои дарёфти ҷоми тоҷикистон имрӯз қарор дорем. аз ин бозии дӯстонаро албатта интизор ҳастам. албатта он нафаре ки он дастае ки хуб ҳунарнамоӣ мекунад албатта сазовори ҷоми тоҷикистон мегардад. мо хурсандем ба стадиони хуҷанд якум омадастем. بازی هیجان گذاشت. خیلی جوری شد. ریگا بعد ریگا همه دو تبریک. بازی خیلی شدیده یک پر از احساسات بود. و ما نیز از خود 500 کیلومتر خسته آمدیم. و فکر کنم که دسته خوش رو دستگیری کردیم امروز و نشون بازی پنج نه ایستان بزرگترین از در جام تاجیکستان در تاریخ هم خطا نمیکنیم. ما به ریگا تباز نفخریم. ریگا بابش. шӯҳрат умаров шогирдонашро ба нимаи дуюм бо рӯҳияи дигар вориди майдон кард. дастаи эсхата пайваста дар пайи рахна кардаи дарвозаи ҳариф буд, вале доимо ба онҳо чизе намерасид. бо гузашти вақти зиёди бозӣ дар нимаи дуюм ба бонкдорони соҳили рудисир иваз кардани натиҷа даст надод. дар ин вақту фосила тағйиротҳои анҷомдодаи сармураббии ригаартадас кор доданд. шӯҳрат элмуродов дар дақиқаи 86-ум голи сеюми регариҳоро зада умеду ормони мухлисони эсхатаро ба пуррагӣ аз байн бурд. анҷом шавад ва 3-0. шӯҳрат элмуродов по паси шервони мабачоев аз ҳамин ҳолат ки ҳама футболбозони эсхата ба хати ҳамла рафта буданд дар хати ҳимоя касе боқӣ намонд ва ҳамлаи ҷавоби дастаи ригаартадас кор дод. мабачоев ҳам метавонист худаш зарба иҷро кунад, аммо аз ҳама варианти дурустаро интихоб кард. пас ба шӯҳрат элмуродов ва шӯҳрат бошад тӯбро ба даруни дарвоза равон кард. ба чунин рафти бозӣ ва нобарорӣ асабҳои ҳамлагари эсхата бахтиёр зарипов тоб наовард ва ӯ бо гирифтани корти дуюми зард майдонро тарк намуд. корти сурх ба бахтиёр зарипов нишон дода мешавад ё на? корти зарди дуввум ин мешавад корти сурх.
اسخات با امید زدن گل شرمشکن تمام قوا را به پیش پرتافت، ولی در دقیقه دوم ایلوگی ضمن یک هجوم با پاس دلیل امام نظرов شهرت المرادов دوبل کرد. اکنون معلوم بود که اسخات تورمار می شود. دوبل در حساب شهرت المرادов در بازی امروز هم البته موفق شد. پس از جانب دلیل امام نظرов امکانی پاس به شرف صالحوف هم بود، ولی شهرت المرادов که موقعیت بسیار خوب داشت ضربه زد. و نقطه پایانی رقابت را نوزیم بابوجانов در دقیقه ششم ایلوگی گذاشت. شهرت المرادов با دو گل خود باز یک پاس گلی را ضمن کرد. و فولوبوزون رگارتاداس تیم اسخات را تورمار کردند در فینال جام تاجیکستان. حساب 5-0 در فینال سال 2025 یکی از بزرگترین فرق گل‌ها در تاریخ فینال جام‌های کشور بوده. پس از سال 2010 دیگر بار در رقابت نهایی تکرار شد. و این ترتیب دسته رگارتاداس باری هشتم برنده جام تاجیکستان گردید. آنها سال دوم پای در هم در این مسابقه کامیاب شده ایستادند. تاجیکستان هم هست دوستان عزیز و این شادی و خرسندی فوتبالبازان رگارتاداس همراه با مخلصانشان که امروز در ورزشگاه قرار دارند و به خاطر دستگیری دسته از شهر ترسونزاده به شهر خوجند بوستونی رفتند. Я думаю, сегодня получился настоящий праздник. И посмотрите, сколько болельщиков пришло. Наших болельщиков с Регара приехали с дальней дороги. Поэтому в первую очередь эта победа посвящается нашим болельщикам, которые приехали, бросили свои семьи, дома и приехали болеть за свою команду. Я очень благодарен им. Что хочу сказать о команде Эсхата. Да, хорошая команда. Ну, тот план, над которым мы работали все это время к финалу, он у нас сработал. Спасибо ребятам, они выложились. Я же говорю, то, над чем мы работали, полностью установку выполнили, что в атаке, что в обороне. Поэтому в первую очередь спасибо нашим ребятам, кто вышел в старте, кто вышел на замену. Все сделали свою работу качественно. Если честно сказать, опыта чуть-чуть не хватило. Не только футболистам, именно как главным тренером. Где-то мы ошиблись, пропустили быстро 2 гола. Столько моментов создали. Ну, конечно, на контратаках они нас ловили и забили голы. Не повезло нам. Столько моментов создали. Да, если один забили, может игра по-другому сложилась. Но это футбол, финал кубка. Не забить еще, забить тебе. پس از خاتمه رقابت مراسم جایزه‌سپاری صورت گرفت. قبل از همه به ستاد داوران و گروه ویدیو داوران تحفه‌های خاطره‌ای سپرده شد. برای به دست آوردن جایزه بهترین بازیگر فینال جام تاجیکستان 2025 نامزدها از دسته رگارتاداس زیاد بودند. دلیر امام نظرов 2 پاس گلی داد و شهرت المرادов با اینکه از نیمکت بازیگران نوبت پای وارد میدان شد 2 گل و 1 پاس گلی را به نامش ثبت کرد. اما سهم شروانی ماباچف در این کامیابی زیادتر بود. او در فینال 1 گل و 2 پرتافت گل‌آور را به نام خود ثبت کرد. بازیگری نوی دسته رگارتاداس در یک مدت کوتاه با تیم نوی خود مطابق شده با مهره اساسی دسته شهری ترسونزاده تبدیل یافته است که این را نتیجه انفرادی او در بازی اخیر تصدیق میکنند. تمام مخلصان دسته رگارتاداس رو با جام با این غلبه تبریک می‌نماییم. اطراف بازی باشد، بازی قسم اول برای ما خیلی مشکل سپری شد. خوب شد که ما توانستیم در قسم اول 2 گل به ثمر رسانیم. برای ما خیلی آسان شد در قسم دوم. چنانکه که دیدید دسته اسخات در میدان خود بازی دارد. حضور بسیاری مخلصان خاطر نکنم 13-14 هزار نفر بود. بسیار آنها رو به پیش دستگیری کردند و قسم زیادی بازیگران آنها به پیش برای گلزنی رفتند چون که بازی 2-0 بود و ما در عکس الهجومات توانستیم مومنت‌های خود را استفاده بریم. امکانیت‌های خود را استفاده بریم و به غلبه نایل شویم. حتما بعداً در لیگ اولی در مسابقه‌های سال آینده خواهیم دید چونکه گرچند دسته اسخات در فینال جام کشور مغلوب شده باشد هم اما در تاریخ 5 ساله این تیم صحیفه نو باز شد. آنها اکنون در سال‌های بعدی بهر
ба даст овардани ҷоми тоҷикистон боз ҳам талош хоҳанд кард. Имсол онҳо дар мусобиқаи мазкур бо нишони нуқра иктифо мекунанд. дар охири маросими ҷоизаспорӣ ба дастаи ғолиб маблағи ҷоизавӣ ва ҳамчунин ҷоми қаҳрамонӣ тақдим карда шуд. Регар Тадас қаҳрамони ҳашкаратаи ҷоми тоҷикистон шуд. Регар Тадас ба мураббиён сатҳи бошгоҳии Осиё дубора баргашт. ин як падидаи нав аст ва умедвор мешавем ки ин раванди кор дар Регар Тадас худ натиҷаи хеле хуб аст барои ҷашни бошукӯҳи ба даст овардани ҷоми кишвар аз сӯи футболбозони дастаи Регар Тадас дар майдони 20 солагии истиқлолияти Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд хеле ва хеле хуб дар сатҳи баланд сурат мегирад. бо ҳамин 34-умин ҷоми тоҷикистон хотима ёфт. дар финали мазкур дастаи Регар Тадас ки бо таҷрибатарин даста дар он мусобиқа аст ғолиб шуд ва онҳо он омуре ки қаблан доштанд, яъне ҳар дафъае ки як сол Регар Тадас ҷоми тоҷикистонро ба даст овардааст ҳатман соли баъдӣ такрор кардааст. 2024-25 низ истисно набуд. пирӯзиро ба мухлисон тарафдорони бошгоҳи овозадор табрик мегӯем. ба исхата бошад дар мусобиқаҳои баъди бурду зафар орзу мандем. ин буд барномаи таҳия намудаи мо роҷеъ ба финали ҷоми тоҷикистон 2025. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.